салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми ғариби Тоҷикистон ки ин лаҳза дур аз ватан, дур аз модар ҳастанд. Бародарони азиз, ҳамаи шуморо ба ин моҳи шарифи Рамазон, ба ин моҳи пурбаракат табрик мегӯм. Ба ҳамаи шумо тамоми хушӯи зиндагиро таманно дорам. Дар як сол 12 моҳ, неки мо 11 моҳша хӯрдем, гаштем, кайф кардем. Ҳамхел аст? Як моҳи дигар, як моҳе ки аз ҷониби Аллоҳ ай, ин моҳи Рамазон ай, моҳи шарифи Рамазон ай, моҳи муборак ай. Мо бояд якдигарро хафа накунем, якдигарро гапи қабеҳ назанем, якдигарро хафа накунем. Як каф дуо ёки битони хайр кун, ёки битони гуфти гапо як гапи хуб бизан. Иншаллоҳ худованд ҳамиқай ки гуноҳе ки дар 11 моҳ кардӣ, худованд бузургай мебахшад. барои ҳамин бародари азиз як дуо мекунем ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳамин чӣ хеле ки мегӯянд касалӣ омадагиай, ҳамин касалӣ айбайн биравад. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошем. Бародарони азиз, бародарони муҳоҷир ва бародароне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ ва фаъолият кардастанд, ба ҳамон нафаро як сухани бародари ғариби Тоҷикистона бояд ман бирасонам. Як бародари ғариб мара занг зад, гуфт ки кучкарҷон, гуфт бахшиш номта намедонам, ном ба кучкар матра мешносам. Гуфтам хоб ака чӣ гап шидай? Баъд гуфт ки ҳамин пеш карантин, яъне ки як ним моҳ пеш кор ва фаъолият мекардам. Хуб буд, гуфт зиндагим 100% буд, гуфт ягон гапу хабар надоштам, гуфт зиндагим 100% кор мекардам, маош мегирифтам, гуфт маош ма хонаро мекардам, ягон дӯстам занг мезад, бародаром занг мезад, ёру рафиқо хештамро занг мезаданд, ай ҳолам хабардор мешидам, гуфт чунки гуфт кор мекардам. Ина як моҳ як ним моҳ мешавад, гуфт карантин гуфта эълон кардагиянд, мо ай хона берун омада наметонем. баъзе нафарҳо гуфт дар таи палатка, гуфт дар берун зиндагӣ кардастанд, 20 сантиметр барқ дагияд. ба ҳамин хотир бародарони азиз, як бор ба бародароне ки дар муҳоҷирати меҳнатиянд як бор занг бизанем ва ҳолу аҳволшон бохабар бошем. Фақат як сухан бигем: дӯстам, бародарам, хуб ҳастӣ? Иншаллоҳ ба хости Аллоҳ ҳамаш тенҷ мешавад. Зинда бошен, сарбаланд бошен. Ва як чизи дигаро ногуфта намонад. ҳамон бародарое ки кнопочни мегӯянд, дар паси экран мешинанд ё ки дар пишти телефон мешинанду менависанд гапҳои қабеҳ, яъне суханҳои қабеҳ, яъне даштномаҳои безеб мекунанд. ҳамон бародароро гуфтаниём, барои ҳамон бародарои кнопочни. мақсад бародари азиз, ай ақорати бадта, модарта фалон кунам, падарта фалон кунам, апау хоҳарта фалон кунам гуфтана, бародари азиз, аввал без хонаводаи хита фикр кун. мақсад тирам апау хоҳар дорӣ, ёру бародар дорӣ ва падару модар дорӣ. ту хиёл мекунӣ ки дар комментария менависӣ модарта фалон кунам, ба ту ягон кас пул метиҳад ё ки ягон кас ба ту раҳмат мегӯяд? Не, ба ҷуз як сухани бад бар падари ақлат наълад ё ки бар падари тарбиятгарат наълад. бо ҳамун тарбиятгар кияй, ақл кияй? бо ҳамун модар, падар ва тарбиятгарат муаллим ки ай синфи якуми то синфи 11 тра тарбия додагияд. бо ту чӣ мегӯӣ? бо ҳамихе шахс бо як гапи чӣ доранд, мегӯяд ки хай мара нагуфтай ку. охи беномусӣ нестай вақте ки тура бигӯяд ки бар падари ақлат наълад, яъне ки бар падарат лаънат ки бигӯям баи беномусӣ нестай ки ту бигӯӣ ки мара нагуфтай. барои ҳамин бародарои азиз дуо мекунем ки ҳамхели бародаро чиликошон дарда набинанд, чиликошон хаста набошад, як гапи хуб бизананд. ақоратуро бас кунем. дар ин моҳи шарифи Рамазон ҳатман ба ҳамон бародарои муҳоҷир занг бизанед, аҳволшон бохабар бошед, ҳамиқаш кифоя. баъди Рамазон ба боб гирен ақоратотуна сар кунед. ҳеҷ гап не. агар туда ақорат маъқул бошад, баъди Рамазон бо сараш кун. дӯстони азиз, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. бародароне ки дар ғарибиянд, дар муҳоҷирати меҳнатиянд, кор накардастанд, дар хонашон шиштагиянд, дар карантина шиштагиянд, худованд ҳамаи шуморо сабр батавад. иншаллоҳ ба хости Аллоҳ дар мин моҳи шарифи Рамазон ҳамин касалӣ бартараф шавад. дуои онро мекунем ки бартараф шавад. бародарони азиз, ҳамаи шуморо боз ҳам як бори дигар гуфтанем ки худтона эҳтиёт кунед. худтона эҳтиёт кунед. бародароне ки дар муҳоҷирати меҳнатиянд, шуморо ватан, модар, падар, зану фарзанд интизорад. ҳеҷ гоҳ инро фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланду хонаобод бошем. бародарони азиз, фақат як каф дуо мекунем ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ҳамаш ба тенҷӣ хуб шавад.
барои ҳамин бародарои азиз ҳама каса сарҷамона ба бародарое ки дар муҳоҷирати меҳнатиан, бародарое ки дар Тоҷикистонан занг бизанед, як бори ҳамин рӯз занг бизанед, ҳамин рӯз ҳатман занг бизанед ва айҳолу авҳолшон бохабар бошед. иншаллоҳ ҳамаш хуб мешавад ва чӣ хеле ки пеш будан кор мекардан, фаъолият мекардан, бо ҳамин хел корашон сар мекунанд, бо пул рӯй мекунанд. зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. муҳоҷирои муҳтарам, бародарои муҳоҷир, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. бо шумо буд кӯчкар Бэтмен.